What? What is this? خاله من ادريس ما تتنيو Я съемка. Съемка ме тарсида. Бихо ошу чава. Бовар кен як чи пишак бисёйда. Пишака ганда нағз мебина куда. Чая сагам субромад ман саг ганда сах ме тарсам. Мана нигоҳ накунам фақат пишак буд паддаши талхама кафони. Талхама. Пад пишакош ранги сагам талхама кафон. Ассалому алейкум бародаро, аз шаҳри Истанбул, Туркия омадем. Алҳамдулиллоҳ шукр соқ саломат расидем дар Истанбул. Бисёри бародаро гуфтанд ки брат яке рафти ягон видео ки хай чихел ай мақсад расходош чихел мешавад. Видео кадаем рости гап инам хел омадем мақсад аэропорт омадем. Дар шиносидем аэропорти Сочида ба хотире ки рейса мо гирифтем ай Санкт-Петербург Сочи, ай Сочи Истанбул. Дар вақте ки мо то Сочи омадем бо 10 соати дига вақт доштем ки мақсад мо бояд ПЦР тест кунем. Баъд аз ҷо гуфтам мепурсанд дода ПЦР тест ҳаракат кунем ба сӯи Истанбул. Лекин ПЦР тест кардем ва бародаро ПЦР тест доштанд, лекин напурсиданд. Может ягон каса бипурсанд. Ба ҳамин хотир шумо хай на всяк случай меган русо ба ҳамин хотир бигирен дар дастон бисёр хубтар мешавад. Мақсад бе проблема меояд яки ма бодам пурсидам. Ба ҳамин хотир ҳозир мо қарор дорем дар Истанбул дар станция метрои Эсенлер меган метро станция Эсенлер омадем. Ҳаминҷода бозор будак тақрибан уже 2 рӯз мешавад ки мо дар ҳамин наздики бозори Эсенлер зиндагӣ кардем. Бародарои тоҷик хати омадем ва мақсади гап мо аз Сочи ис омаданда 3-4 бародари тоҷик хати шинос шидем ва ям ҳамин омада истаблиянд. Ду бародари дигам мақсад Шотландия мерафтиянд. Ям ҳамун хел мақсад рейса гирифтанд ки биёянд ягон рӯз я рӯзай 2 рӯзай пешай мо рафтани Англияшон хатиаби дар Турсия бестанд як Турсияро тамошо кунанд баъдан бираванд. Ва бо ҳамун ҳамроҳ шидем гуфтем ки мо мақсадамон ҳамин буд ки меоем бо бародармон ҳамҷа як бародар як қати мо Мустафо меган бародар қорибачака ҳам спортсмен қатиам будем. Қатиаму ягон отеля снимат мекунем ё ягон комната боша снимат мекунем. Ҳаму 6 рӯз боша ё як ҳафтае ки мо дар ҳамҷа зиндагӣ мекунем. ҳам ягон отел зиндагӣ кунем. Лекин ӯ бародаро бо як акашон буд ки як ҳам қишлоқӣ мегем ако ҳамҷа қағози дар хона меем ҳамон хати ҳам суҳбат шуданд. Гуфтанд ки ҷо ҳаст ва чӣ хеле шумо дидестем бародаро дар сайти Инстаграму ТикТокум уже аллакай кушода шид, чунки дар Россия мақсад ТикТок кор намекард, Ютуб Инстаграм VPN кор намекард. Мо ин омадем ҳозир кор карда кам эфир мебурон тамошо хай мекунем. Ва баъдан чӣ мехостам бигӯм бародаре ки омадестен хишу фикротона бигирен, мақсад чизое ки ӯ қадар дар кор несай нагирен, штоби проблема зиёдӣ ҳам накунем ва реси зиёдӣ ҳам набарен дастонда. Мисол ягон шиносотон пеша пешакӣ хабардор кунем пеша омадантон ки штоби аэропорт бигиред ки адресошона биган ҳамуҷа мақсад таксиё то ба ҳамуҷара меоранд. Инҷа таксометр хати ҳисоб мекардем бисёри бародаро. Агар шумо шабона биён ранги мори, чунки мо шабона омадем, ҳаму таксометр шамо чанд қази бирай чанд километр бирай айрон километр ҳисоб мекунам, мақсад лира мегирад. Мо ҳозир мисол айхиди ҳаму аэропорти нови аэропорт Истанбул то чӣ омадем, то ҳамин қариби станция метро Эсенлер омадем. маҳаллаи гунгудор буд валло алам намедонам. То ҳамҷар омадем 400 лира шид бародаро. 4 кас омадем барои мо вигна шид. Мақсад мо 4 кас будем ӯ пулан спорида тонистем. Ҳам камон расид, ҳам мақсад соҳ саломат шукрона худо расидем. Ва бародаре ки омаданен метавонем ки группа шида биёед, ҳам барои шумо квартира мерен, ягон ҷо такси заказ мекунен ё ки мақсад ягон ҷо тамошо бирен, ба ҳар ҳол шумода арзон меғалта. Ва бародарам ҷо гуфтанд ки ку бибинен мақсад хурду хӯрокш чӣ хелай, мақсад расчетора бигирем. Бародаро хурду хӯрокшда гап нестай. Ҳамин 60 лира меган, 60 лира шоз агар мо бизанем примерно ҳамин 400 ё 500 рубл мешавад. ҳамин қамоки нашавад. Лекин бо вақти 3-4 намуди авқута мехӯри, гуфт япо бо десерт меоранд та мехӯри, чой, кола, обо ҳама чиша мехӯри. ҳамин минимум 60 ё ки 100 теле меган, ҳамун мақсад лира ҳамин қадар мешавад. ва ҳамин хотир хай ира расчетои худтона мегирен ки дар чӣ хели ҷо мешинед. Агар шумо агар дар ягон ресторани хеле мисол қиматтараш бишинед, зачи камтар пули калонтар биёрен. Агар обычно мисол ҳамин ресторанҳое ки мисол
бародаро мисол доранд ё ки ами хеле дар қади кӯчаҳон ресторанои ҷан бад нест ами қади кӯча будагишон ҳам агар дар хеле бишинен ӯ қар аз худи зиёдтӣ ҳам намекунен. ҳозир мо қарор дорем дар ами кӯчаи бозори эсенлер долёр буд чӣ гуфтанд аёдум бо буромад дар ами улиса рафтесем начинои бозорай қариби идай ҳама чизшоно арзон кардагианд. пӯшок мехари, либос мехари, ҳар чизе ки мехари арзон ба нархи арзон додастиям бародаро. хай кош худованд дар ҳам тоҷикистон ҳам хишава ки ҳама чира арзон бутан қариби ида то мардами мақсад чи камтар хирсан шавад. ина милисош дамҷа хай проверка карда мегарданд. мисол рафта омадастиан ягон каса кордор нест. ҳамаш соқ саломата ягон чи гуфта бо нашоти милисо чизош фикр накунен. ҳама 100% иҷа гуфтяпон фақат миёй соқ саломат гуфтяпон мегарди ҷои таърихи исломиш бисёр будай. ма бардора якайбурам бозора нишон додаву гап зада рафтестам. ина нигоҳ кунен ҳамҷоз ма ина 100 теле 89 теле ёки 89 лирара ҳисоб кунед ки ба пули русӣ чанд ха мешава ёки ба пули тоҷикӣ чанд ха мешава ҳисоб мекунед. нам мақсад нархномошона мебурорен. ин завеси дар мошад ки мақсад бо ҳастай бурукҳои ҷинсиё ки мақсад спортивкое ки то 400 лира то 500 лирара ёки кроссовкаи ҳастанд то 300-350 лирае ки мақсад хай чоткай нормальняй. а так абиш настай 120 лира 230 лира мақсад ёки теле меган мақсад ҷам кроссовкаи нағз тенҷ доштай. ман хел гап зада рафтесам хай чизе ки дар ҳамин сарам омадастам ра гуфтесам бародаро нашоти мақсад ҳамин ҷои худтон ягон ҷои соз биёвен иншоаллоҳ аз талиш арзонай. мисол бутонем барвақтарак биёен 1 ҳафта пеш ёки 3-4 рӯз пеш биёен бигарден бовар кунен беҳад хирсанд мешен. миёен мисол ҷои таърихишам бисёрай. баъд бисёри бародаро ҳамин бародаре ки исломиянд чӣ тамошо мекунанд кинои эртоғулу тамошо мекунанд кинои Пулат Алендар тамошо кардем вақташда ёки дигар намуди кинора иҷа меён ҳамун кӯчое ки видео съёмка кардагианд ҳамун кӯчое ки мақсад ҳамун киное ки Туркия ки дар Тоҷикистон тамошо мекунанд ҳамун кӯчаҳоро мебинӣ ҳамун масҷидое ки ҳамун эмомош мехонанд кинои калтакелас малтакелас буд ҳама ҳамонро мебинед. мақсад чӣ хел бугум я роҳат айда пагодаи беҳтарин. ман шаҳри Санкт Петербург 2 рӯз пеш паридам гуфтанд ки борон задеста яъне борону барф задеста иҷа бовар ки так як майка гаштастем ҳамаш тенг ромона ҳамин хел полиход гуфтяпод гарм так як майка мегарди ҳозир хай камтар мегаштага хиника ина 60 теле наистага ина нигоҳ кунем бародаро 60 теле ҳисоб кунем 60 телеш чанд сум мешава мисол хеле бозорҳо 60 телеш капек мешава инаш 55 теле буда на 69 теле 55 теле ишам 55 теле. либосҳо хай и вобаста аймон мекунед шумо кадом бозораш мерен. мисол бозорояш ҳаста ки ҳо қиматай бозорояш ҳаста ки арзонай чиз ина ҷада акма нишонатумоли айбай мисол брижо ҳастанд ина майко ҳастай 90 теле ёки 60 теле YouTube mu kanka? Evet abi 60 теле мисол 70 теле ина ҷо ҳамаш 50 теле ам даже дора. ин ҳамира мисол ба рубл мезан чанд мешава ба доллар мезан чанд қек шава мақсад ҳамон қапул мешавада иҷа арзонай сено. лекин ака хай бо магазинои люкс ҳам дора магазинои релакс меган ку хело прикол мекунанд магазинои тенҷ ҳам доранд ки мақсад качествои ҳамин таваршон ку качествои ҳамин мисол чизе ки мехари бовар кунен роҳати ҷонай меқапи тана дохили чувствовать мекунад ки ҳамин ту чизи нағз пӯшидаст да ина ҷа детский формаи кӯчаош да гаштастем ки ҳамин кранги як районакша чиза нигоҳ 50 теле 35 теле 20 ма тенҷа хуба бародарое ки Was идист халемин идист мадаттанё вара кирем буруна ина бародаро начинои бозоршина 70-65 теле чизои нағз доштанд ё ам ба пул бигири агар арзон меша ина иш мороженикое ки мақсад мекунанд прикол мекунанд бачаҳоро ҳам хел мороженик фурӯшо то ест бо ҷанг саршич ина кӯчаош
духтарош ина мисол ҳама хай ҳастай гуфта по куни личошам ҳастай сари личошам ҳастай сатр мекадагиёшам ҳастай ҳамаш ҳар хел ҳамаш тенҷай масад полиход кучаҳошон ҳами хел масад аҷоиб байда чӣ хел ки дар кинои ҳами хелай ина таксиёшон ам хеле бародаро ина таксиёшон мақсад мебаранд таксиёшон таксометр доранд мебаранд мақсад сумшона мегиранд кучаҳош агар маъқултон бошад иншоалло кучаҳошам бо видео мекунам агар ба шарте ки маъқултон боша маъқултон набоша ман мақсад вақтма тратид накунам вақти шуморам намегирам видеои чиам намекунам мақсад як қизиқм кард гуфтем хай як видео кунем партем бародарода ина ям кучаҳошай кучаҳои Истанбул инам хеле ина кучаҳош ям бозори начинои бозориш буд далш мерем ина хай домош усш бо домош зури бада буд кучаҳош ҳами чӣ хеле ки шумо дар кино мебинед кучаҳош ҳами хел рост гап бародаро мо якум бора омадагим ба ҳам хотир видео кадесам ма бодо ягон ҷоша хато гап задам ягон чӣ гап задам хай пешакӣ гап мезанем ина мақсад иҷада ҳами пахлава чиш бовар ки ҷонунайда ина кадоме ки ҳами ширин-дӯстдора ранги худм ворид миёи гуфти апо ҳамҷа мезаниша фақат калаву пӯст ҳам арзонай ҳам ганда ширинан тортошон ина ганда ширинаки хушрӯай дальше мерем бо Баянск рафтем ина хеле магазин элегант ҳастай мақсад бо ина масҷиде ки видео съёмка кардем ҳамия ина мактаба ина ҷаш ина иш мактаб дай а дальше мерем иш масҷид ина кучаҳошон оди кучакҳои устчи мерем поёнак ранг ҳам кучаҳои киногиай киношон да мебинен ҳаму хелеай ина масҷид ина масҷид лекин ҳам қашкубае ки ҳар як маҳаллашда ай параш мерай масҷид аю параш мерай масҷид ҳама ҷошда масад доранда масҷид как шаҳри исломияй государство исломияй ина нехе я бо магарам хикнем бо поён нишонтем дина шаб шаби қадр буд беҳад одам бисёри бад буд и болошда болода дим этажай мақсад як иншолло агар шад дар давоми видео мемонам оли агар видеом бошад дар давоми видео мемонам тамошо мекунем дарунша мақсад болош да дим этажда занако мехонанд болош наққошӣ кардагай ҳамихе наққошӣ кардагай ин ҳам масҷид хичай гунгурен ин маҳаллаи гунгуренай маҳаллаи гунгурен ба фикрам ҳам хела ина гунгурен ешил ками ина хели шавермои чи туркӣ шавермошон иншолло агар бишавад ягон видео агарам видеом боша дар он масҷида кам таракша мемонам тамошо мекунем мачити назди хона шукр алҳамдулиллаҳ шукр
ана ки маҳаллои киногиш сар шид. Инҷа бекунем қашкан табезем ки мақсад қонуни хеле барои мошина риоя кунад, територия риоя кунад хеле набуда дар ҷо. Ми гуфт япо успед каде раҳа мегзарӣ. بگذارم ایستی که اینه برادرم اینه خیال برادرای اهل اسلام اینه کچاشون کچا خب رمضان میگیری رفتن میگیری فرامدان میگیری خب عقیب شنشون ویقه این محله گنگرین بوده محله شون اینجا جای موساد پس کنی خیزی قیده یا عجایب کوچه شانی نمی خیلی های لیکن گنده پیشک بسیار دم جا این را ای بیچاره ترسی گریخت بخه نه ترس بخه مخته یه سیم اسیون کم ترسیده بخه آشو چوا پیشک امی مقصد پیشک لیکن گنده بسیار در محلوشون باور کنید یک چی پیشک بسیار در پیشک گنده نغز میبینه کودکاشون حتی همی چند برا همی یاد میتونم کودکاشون همی خیلی پلی افتگی شانالی اگر یکم کودک خیلی مونده بتی میره سرازه گفت یپا یکم گفت یپا پاپکورن میخوره که یکم چیپسی میخوره در اینجا یا باور که همی پول شون میتن همون پولا را گرفته رفته برای همی پیشکا برای اوقات این پیشکا یکو در مغازینا میفروشن هم خیلی خریده آورده میتنشون من قدوسداریشون میکنم پیشکا را همین قشله که معقول شد خانه حالتش ده تا 10 تا پیشکا خیلیش ده همین خیلی اون یه جای دمو زندگی میکنیم پایین خونه را نگاه میکنیم پیشکش نو زایده کودکاش مایده همین کودکا را میبینی پولی افتایشون اوید ده خریده آورده دادن میگیرن اوقات چی اینا کلی اولیساشون نگاه کنید چقدر اینا گور دیدم خیلی اینا نگاه اینم خیلی پایان رفتگه بخ بالا رفتگه اینم جا تو جور رفتگه اینها ماش یا که بودم دومه چه خیلی منتج میکنه میشه نه اولیساشون اینجا شاورما خونهاشون اینا شاورما خونهاشون جای یکم بالنسشه جای دندونه چه عجایب ده عجایب اولیساشون به حد عجایب نگاه کنین راه میروم خیلی پایان میشه این هم روشنی را دسته هم خیلی رفتگه با هم سوسینی بالا مقصد اولیساشون میبروین سویت هم میتون شیر بچه ها بیاین پیش مقصد همو انگلیا رفتن یا که خیلی شرایطاتون باشه اکایی که مقصد چی دارین تجارت کارین اکایی که تجارت کارین بیاین اکو اگر یکم تایید که اومدگی نباشین بیاین بهترین شهرهای بخواه میبینین خیلی دلتون کشاد میشه و خیلی با فهمایش برای زندگیتون با فکر عقیده مثال برای زندگی را پیش بردن برای مقصد حرکت کردن زندگی ده که مقصد تیزتر مقصد کار کنید تاجیکستان بسیار مردم ایمنه خدمواری همین یاسم کار کنه تا هم با همین یاسم میخره تا همین یک دیرمش موندن میگرده به کار برای مقصد کنکریت کار کردن در کار اومدن خیلی جورا کم کم تماشا کردن در کار هم مقصد برای خودمون خوب میشه و هم برای فهمایش دینمون خوب میشه و هم برای دنیاویمون هم برای همش
мақсад пешравимон иншоалло ки хуб мешавад. Я улицада мо зиндагӣ мекардем, рости гап намедонам кадоми шаҳр. Инам боша чун. Ина улица. Маҳалла 3. Чая сагам субромад ман саг ганда сах метарсам. Ман нигоҳ накунам фақат пишак буд паддавша талхамак кафонди. Талхамак. Пад пишакош ранги сагам талхамак кафон. Брачка. Брачка. Братишка. Тенҷи саломати назар. Ина мотоциклош нигоҳ иҷа аҳамият надорад тата дар роҳ рафтаси. Мезанад бо далш гуфта бо рафтан мегирам. Тенҷи саломати назар. Хубай. ҳамеша таваккалтон ба Аллоҳ дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Агар ҳамин хеле видео намедонам ки мумкин маъқултон набоша хай алоқа даим шербачо апо акое ки дар Туркия яке ма буда ягон ҷоша хато гуфтам хафа нашен зиқам нашен. Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон.